бо либоси дилкашу зебо дар мазҳари ом зоҳир шудани духтари тоҷик метавонад садҳо нигоҳҳои баду шаҳватомез ва луқмаҳои нороҳаткунандаеро ба бор орад. духтарони тоҷике ки либоси миллӣ намепӯшанд садҳо бор инро дар худ таҷриба карданд. куртаи аврупоӣ дар бадан доштам, камтар дароз набуд, камтар кӯтоҳтар буд ва аз тарафи мардум камтар гӯем ки ақидаҳои положительный нагирифтам, мусбат нагирифтам. Онҳо камтар дигар хел фикру ақида кардан. баъди ҳамин ман вақте ки ба хона омадам, ман даже шармам омад ки ҳамон чиз ба нигоҳ кунам. муниса ягона нафаре нест ки имрӯз аз густохиву худсарии ҷавонон шикоят мекунад. бештари духтароне ки либосҳои аврупоӣ мепӯшанд мегӯянд аз ҷомеаи суннатии тоҷикистон ҳарос доранд ва дар пӯшидани либосҳои бегона аз эҳтиёт кор мегиранд то ин ки дучори бадрафторӣ нашаванд. либоси миллӣ мепӯшем ё ки румол ягон чи мекунем дигар хел гап мепартоянд. аболе савримена пӯшидагӣ бошем тамоман дигар хел гап мепартоянд. Чӣ мегӯянд мисол? Ушта чӣ мегӯянд, ишта чӣ мегӯянд? хаим либоси миллӣ пӯшидагӣ бошем мегӯям ман очаи шумо ба домод дар кор нест. мисол ҳамун хел мегӯянд аз савриментар боша э духтарак номеро танами ки бинем ягон ҷода бишинем. сразу фикр мекунам агар духтар савримени пӯшидагӣ боша легко доступнеай. тоҷикистон расман давлати дунявист, аммо бахши аъзами ҷомеа муҳофизакоранд ки пӯшишҳои ғайримазҳабиро қабул надоранд. ҳарчанд ҳукумат дар ин авохир талош дорад расму пӯшишҳои дунявиро дар ин кишвар роиҷ кунад. миллати падару модари Элина Ким куриёист, аммо худи ӯ дар душанбе таваллуд ва бузург шудааст. ӯ мегӯяд кӯшиш мекунад ки расму оини тоҷикиро риоя кунад ва либосҳое ки таваҷҷӯҳи мардонро ҷалб мекунад напӯшад. аммо ӯ мегӯяд борҳо зери фишори лафзии мардон ва ҳатто дастдарозиашон гаштааст. дар душанбе зиндагӣ карда ман ҳаррӯза бо ягон намуди таҷовуз рӯбарӯ мешавам. ин намуди таҷовузро наметавон таҷовузи характери ҷинсии кушода ном бурд, аммо ба ҳар ҳол баъзан вақтҳо ба ман даст мебардоштанд, мехостанд зананд, тарсонанд ё ин ки ба аъзоҳои баданам шаппотӣ зананд. ман инҳоро мебинам, бештари онҳо талабаҳои мактабанд. ман 27 сол дорам, аммо баъзан вақти як ҷавоне ки 16 сола асту 3 баробар аз ман бузург аст, муқобилаш коре аз дастам намеояд. баъзе аз мардон мегӯянд барои луқмапартоии ҷавонон худи занҳо гунаҳгоранд. худашон як либосҳое мепӯшанд, ҷилва метиҳанд ки мардҳою бачаҳо гап партоянд ба онҳо. диққат кунанд, диққат яъне ки дар мадди назари ҳамуно қарор гиранд. фаъолони ҷомеа пешниҳод мекунанд то чунин тарзи рафтори ҷавонписарон муҷозот шавад ва ҷаримае ҳам таъин карда шавад. албатта дар айни ҳол наметавонем гӯем ки ин луқмапартоиҳои ҷавонон ба духтарон хатари ҷиддие дорад, аммо мутмаинам ки агар нисбати ин зуҳуроти номатлуб ягон чораи наандешем, метавонад паёмҳои нохуб дошта бошад, зеро ҳар падидаи баде ки бидуни муҷозот боқӣ мемонад, албатта ба чизи бузургтаре табдил меёбад. какую-то агрессию вызвать, но что-то с этим надо делать. ҳарчанд мавридҳои озору шиканҷа барои либоси нимбараҳна расман ба қайд гирифта нашуда бошад ҳам, бархе духтарон мегӯянд чунин ҳодисаҳо дар ҷомеа ҷой дорад ва духтарон барои бадном нашуданашон аз бурдани чунин шикояте худдорӣ мекунанд, зеро санги маълумат аввал ба худи онҳо зада мешавад.